Бачаҳоро мезадед? Занам мумкин. Шуда ман намедонистам, ки коронавирус шудагӣ ҳастам. Бисмиллоҳу раҳмону раҳим. Вале ошро маззашро нафаҳмидам. Кадом рақамро тоб диҳем, ки он рақам калонтар шавад? Овози фораматро, чашми гунаҳраматро, шодиву ҳамғаматро ман ёд кардам, оча. Аз ҳамин ду картошкаву як савзу як шӯрбо мекардам, бовар кунед, ба хӯрдан сер намекардам. Тасбеҳ, ана ин ҷои намоз ва ана ин румол барои шумо, азизам. Рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати Соф Савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. Доруи Алҳадая ба намуди капсула ва равғане, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои Соф Савдо истифода баред. Доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Аз номи канали Тоҷикон Груп муроҷиат намуда, тахфифи иловагӣ ба даст доред. Салом, боз ҳам салом. Ҳамаи шумоёнро боз як бори дигар бо моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам ва барномаи ифторро оғоз мекунам. Имрӯз дар барномаи мо ситораи санъати тоҷик, яъне хонум Ситораи Кароматулло меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд. Хуш омадӣ, Ситораҷон. Имрӯз дар ифтор бо дастони маҳини Ситорабону мо ош мехӯрем, оше ки алобӣ аст ва фикр мекунам, оши хеле ҳам бомазза меояд. Хуб, Ситораҷон, ин ошро дар алоб, яъне шумо бо як ҷасурӣ, ман ҳозир аҳамият додам, чӣ тавр шумо алоб мондед, яъне дегро таспондед. Аввалан равғани зағирро метаспонед, не? Баъд доғдор шавад, баъд аз вай равғани барои таъмаш. Ситораҷон, ана ҳамин санъате ки шумо доред, ин дар шумо аз хурдӣ, яъне пайдо шуд, яъне бо хоҳиши худатон шумо ба ҳамин роҳ рафтед ё бо хоҳиши оила, бо хоҳиши падару модар? Санъати чӣ? Санъати не, санъати оне ки шумо эҷод мекунед, месароед. Бо хоҳиши падарам. Бо хоҳиши падарат? Бисёр падарам мехост ман шашмақомхон шавам. Ба хости падар. Ба хости падар. Якум суруди шумо, яъне оҳанги кӣ буд ва шеъри кӣ буд? Дар жанри шашмақом, дар жанри шашмақом як суруд буд, ихтар накунам, замзама кунам ё? Замзама кунед, замзама кунед, боз ҳам хушҳол мешавем, агар шумо замзама кунед. Чӣ сабаб ки шӯхи мастам бари мо надида бигзар? Ҷон. Чӣ сабаб ки шӯхи мастам бари мо надида бигзар? Нанишасту нолаи модами ношунида бигзар, нанишасту нолаи модами ношунида бигзар. Офарин, офарин, овозатон хаста набошад, Ситораҷон. Медонед, ман бисёр шуморо дар жанри эстрада ҳам дидагӣ ҳастам ва яке аз сурудҳои дӯстдоштаи ман ин суруди модар аст, модаре ки шумо месароед, ва хеле хушам меояд, вақте ки ман онро дар телевизион бисёр вақтҳо нигоҳ мекунам, дар сомонаҳои иҷтимоӣ. Яъне бениҳоят суруде ки худи ҳамин моро ба ваҷд меорад, тамошобинро ба ваҷд меорад. Вақте ки шумо инро мехондед, месароидед, ба фикри шумо ана ҳамон суханҳову ана ҳамон оҳангҳо таъсири худро мерасонд ба шумо? Шумо суруди очаро дар назар? Бале, бале, бале. Бале, ин суруд яке шуд, ба ман пешниҳод кардам. Суханҳои шоира Меҳрнисо аст. Ва Баъдан модарам ҳамон вақт бисёр касал буданд, мариз буданд. Шумо баъд сароидед барои модар? Ҳамон вақт чӣ хел мегӯянд, ба тоҷико туғрӣ омад. Баъдан мо ҳамон сурудро сароидем. Рӯи нағз. Баъд ман сафар доштам, рафтам, омадам, ки бисёр ин суруд ба дили. Бале, ман барои чӣ мегӯям, чун вақте ки дар бораи модар суруд месароянд, ва дар ҳақиқат на ҳар кас метавонад ана ҳамун ҳиссиётро, ана ҳамун оҳангу, ана ҳамун маънои шеъраш баравад. Ва вақте ки ман ин сурудро гӯш кардам, дар ҳақиқат ба ваҷд омадам ва хеле писандам омад. Ситораҷон, ҳозир ман медонам, ки шумо соҳиби духтарча ҳастед, нӯшатон буд, ва духтарчаатон низ яксолаву 8 моҳа шудааст, ҳамин тавр не? Дар ӯ, яъне, ана ҳамун нишонаҳои санъатро шумо намебинед? Бовар мекунед, фарзанд ҳамаш барои модар азиз аст, ҳар кас фарзанд ширин аст, аммо духтари ман, чӣ хел гӯям, бисёр хуб, гирёнчак нест. Оромтабиат. Дар ҳамин аввал бисёр мехостам, надоштам, мегуфтам, ки вай ба ман ҳамин як фарзанд бошад, оромтабиат бошад. Баъд модарам фақат ҳамин гапро ба ман мегӯянд. Лекин духтарам бисёр ганда аст. Ганда ба чӣ? Вай шух аст? Не, бисёр энергия дорад, ҳамин намедонад энергияшро дар ба куҷо сарф кунад. Бояд гӯштро вай кунем камтар, намедонад дар куҷо сарф кунад, яъне бисёр вай дорад, ҷасорату ҳамин гуна. Ин беҳтарин хислатҳои кӯдак аст, чун кӯдак худ дар ана ҳамин синну сол хеле, гӯем, энергияш зиёд мешавад. Бале, ва фикр мекунам, шумо мегӯед, оромтабиат аст, оромтабиатиш ба фикрам аз шумо аст. Бале. Чун шумо, ман мебинам, шумо бениҳоят хонуми оромтабиат ҳастед, тарзи суханрониятонам бениҳоят ором аст. Вақте ки падаратон ба шумо пешниҳод карданд, ки санъаткор шавед, яъне суруд сароед, шумо худатон барои ин, яъне, майл доштед? Не гуфта наметавонистед? Намедонистам. Маро ба Малика Собирова бурданд ба мактаби интернат. Бале. Якум синф хондам онҷо, ман дар асбоби ҳиҷат будам. Баъдан як устодам гуфт, ки як суруд дод, суруд дод, ҳамун сурудро замзама кардам. Ман намедонистам, ки овоз дорам. Замзама кардам, рост маро гирифта ба пеши муаллими шашмақом бурдам. Чанд сола будед шумо? Он вақт синфи чор будам. Чор? Чор, панҷ будам, бале, синфи чор, панҷ будам. Баъд дигар ҳама хел рафтам, касбро бафтам, шашмақомро. Шумо дар мактаб интернати ба номи Малика Собирова таҳсил кардагӣ ҳастед. Манам дар он ҷо таҳсил кардагӣ будам як муддате, бале, 5 сол таҳсил кардагӣ будам. Шумо ба пуррагӣ мактабро хатм кардед, мактаби интернатро? Бале. То синфи 11? Ман ҳам мактаб мехондам, ҳам дар академияи мақом мехондам. Беҳтарин, беҳтарин. Яъне шумо дар академияи мақом сароидани шашмақомро меомӯхтед. Офарин. Ҳамашро дизам. Ҳамашро. Рӯза дорем. Рӯза дорем, ҳамашро. Ара, инаша намеандозем? Инаша бисёр кардааст. Маъқул нашуд. Маъқул нашуд, бошад, бошад. Алови мо. Бубинед, Ситора чӣ бо чолокӣ алоб мемонад. Бовар, офарин. Мегӯянд, духтарҳои бисёр, ман мешунавам, ки духтарҳое, ки дар ҷодаи санъат кору фаъолияти худро мебаранд, кам ҳунар доранд, яъне ҳунари авқотпазӣ надоранд, ҳунаре, ки дар деги алобӣ, яъне Як ғизое, як оше ё ягон ғизои дигаре пазанд. Марҳамат, бубинед, Хуҷаста тавонист, Ситора тавонист. Боз фикр мекунам, дигар чеҳраҳои шинохтаи санъати тоҷик мо, тоҷики мо низ ана ҳамин хел хонумҳои баҳунар ҳастанд ва на танҳо ҳунари ғизопазӣ, ҳунари эҳтирому ҳунари одобашонам дигар аст. Ва ман хушам меёд аз оне, ки бо хонумҳо боз аз наздик, бо чеҳраҳои шинохта аз наздик шиносоӣ пайдо кардам ва боз ҳам гуфта метавонам бо овози баланд, ки занҳои тоҷики мо ҳам зебо ҳастанд, ҳам баҳунар ҳастанд, ҳам модарони меҳрубон ҳастанд. Ситораҷон, шумо ҳоло дар моҳи шарифи Рамазон бо чӣ корҳо машғул ҳастед? Яъне эҷодиёти шумо чӣ гуна рафта истодааст? Дар моҳи шарифи Рамазон корҳоямон кам мешавад, камтар ба корҳои эҷодиам машғул мешавем ва ба корҳои рӯзаву намози дигар. Беҳтарин, беҳтарин, аз ҳама кори хуб ибодат кардан, аз ҳама кори хуб аст. Ситораҷон, биёд, ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон, яъне баъд аз он, мо мухлисони шумо умед дорам, ки ягон сурудҳои нави шумо боз ҳам дар телевизиону дар сомонаҳои иҷтимоӣ пайдо мешаванд. Албатта, ман ду се суруди нав кардам. Бо ин сол мо 30-солагиро ҷашн Бале. Ватани азизамонро, суруди ватан кардам, якчанд намуд. Ба наздикӣ сабташро мекунем, баъдан. Баъдан пешкаши тамошобинон. Беҳтарин. Шумо аз ана ҳамин кору фаъолияте, ки ҳозир доред, розӣ ҳастед худатон? Шукр, чаро розӣ набошам? Розӣ ҳастед? Яъне аз ҳеҷ чиз шумо танқисӣ намекашед? Хай, дар ҳар як зиндагӣ ҳаст. Пеш бисёртар буд, ҳозир бошад, камтар аст. Худо умуман камтар бошад ва ҳамон орзуҳое, ки шумо доред, бигзор ҷомаи амал бошад. Ман бо шумо пеш аз барнома суҳбат доштам ва фаҳмидам, ки шумо ягона духтар ҳастед. Бале, яккаву ягона духтар дар оила аст ва аз рӯи фаҳмишам, яъне боз ҳам худатон ҳозир соҳиби духтарча шудаед ва орзу доред, ки боз дар оянда боз духтарча дор шавед. Ман шуморо дарк мекунам, ман шуморо дарк мекунам, барои он ки вақте ки ягона духтар ҳастӣ, албатта ки мехоҳӣ як хоҳарчае дошта бошӣ яки аз худ як апаи калон дошта бошӣ, ки бо ӯ суҳбат кунӣ, дарди дилатро гӯӣ. Ва бисёр вақтҳо ҳаст, ки вақте ки духтар дар оилаи калон мешавад, ки бачаҳо зиёд ҳастанд, хислатҳояшам ба мисли бачаҳо мешавад. Аз шумо ман мебинам, ки аз шумо ин гуна набуд. Ё шумо дар хурдиятон ба мисли бачаҳо шӯх будед? Дар оилаи мо духтар кам дар кам аст. Ман чӣ хел гӯям, бо ҳамин писарои амаву холаву амаку дигар дигар мешидем, мерафтем, бозӣ мекардем, омӯхта шудам. То ҳол ҳаст ин чиз дар ман, аммо ки хай, синну сол калон мешавӣ, духтари калон мешавӣ, шавҳар мекунӣ, дигар дигар чиз, ҳарчи ҷои худашро дорад. Бале, дар хурдиятон шӯхам будед, не? Бачаҳоро мезадед? Ман хислати зада надорам, аммо хай, агар занам, мумкин. Занам, агар вай чапа мешавад, таги чашмаш кабуд мешавад. Беҳтарин, беҳтарин. Не, агар хафа кунанд, албатта ки. Ман дар асл зиндатабиат ҳастам, ҳамин хушмуомилаву хушчақчақ, ҳамин гуна ҳастам, ором табиатам. Беҳтарин. Ман медонам, ки мегӯянд, ки то ҳамон одамро нарасӣ, яъне чӣ хел фаҳмонам, яъне ман худам ҳам оромтабиат ҳастам, то ба ман касе нарасад, ягон ҳарфи бад нагӯяд, ман ба он одам кор надорам. Агар каме ҳарфи бад агар расад, тамом, аҷалаш расид гӯем. Ошпазиро ба шумо кӣ ёд дод? Модаратон? Ҳамин ҳар як зан Дар ҳамин таҷрибаи зиндагиам дидам, мегӯянд, ки дасти бамаза дорад. Ҳамин чизро ман дар ҳақиқат ҳам дидам, дигаронро намедонам. Ҳамин ҳар вақте ман хурд будам, модарам авқот мекард, хай чӣ хел буд, пеш ягон чиз буд ё ки ягон чиз набуд. Мисол, аз ҳамин ду картошкаву як савзӣ як шӯрбо мекардам, бовар кунед, ба хӯрдан сер намекардам. Модарам бисёр кадбонии беҳтарин аст. Ҳамин ҳамин чанд кай бигӯян, ҳамин авқота бомаза мекунад. Баъд ҳамин моро намемонад. Ҳоло ду келин дорад, ҳатто келиношам намемонанд. Ягон ҷо мерам, баъд келиношам худашон мекунанд. Чӣ ҳамин чиз ба ҳавас дорам. Баъд ҳамин мегуфтам, ки ман як бор риш мекардам, ман як бор манам пазам, намемонам, майли. Як рӯз ҳамин хел шӯхӣ ба шӯхӣ ҳамин гуфтам, ки инро андоз, вайро андоз, ин хеле хел ку ҳам хел кардем, бо вақт кунем, ҳамин хел бамаза. Дигар падарам асло мегӯям, ки ин модарро кард, мегӯям, ки не, мо кардем, бовар намекунам. Аз ҳамон ҷо фаҳмидам, ки хай манам метонистам, манам кадбонӣ ба ҳунар будам. Ситораҷон, дар ҳамин вақте ки як беморие пайдо шуд, тамоми дунёро фаро гирифт, яъне коронавирус, ва бисёриҳо аз даст додан наздиконашонро, дӯстонашонро ва умуман бисёр шахсиятҳо талаф ёфтанд, шахсиятҳои шинохта низ дар Тоҷикистони мо ҳам низ аз дунё даргузаштанд. Шумо дар ин муддат дар хона будед, ба фикрам, не? Дар хона будед ва бо чӣ корҳо машғул будед? Ман ба духтарча монда будам, карда будам, аз пушти нигоҳбони ҳамин духтарчатон буда. Вақт майда. Ва ана ҳамин ҳолатро шумо чӣ хел гузаронидед? Мо дар ҳавлӣ омадем, ҳамакаса дар ҳавлии падар буд, бародаронам ҳамакаса дар як ҷо гузарондем. Хай, умед дорам, ки ягон кас бемор нашуд. Бемор шуд, ман худам бемор шуди? Бемор шудам, бале. Ман дар хонаи худам будам, унҷо шудам. Ман намедонистам, ки коронавирус шудагӣ ҳастам, намедонистам. Баъд дар ҷода хор рафтам, 15 рӯз хаста натавонистам, хеле сахт қапида буд. Хай, шукри Худо, гузашт. Аз куҷо ин дар шумо пайдо шуд, ин беморӣ? Бовар кунед, намедонам. Ҳар кас ҳар хел мегӯянд, ки мо нафаҳмидем, ё як баъзеҳо мегӯянд, ки мо сабук гузарондем, лекин хеле ки ман вазбин гузарондам. Ба мисли як беморие, ки грипп мегӯем? Не, аз гриппам бадтар. Аз гриппам бадтар буд? Чӣ хел гӯям, тас мекунӣ, роҳи нафас маҳкам мешавад, наметавонӣ нафас кашӣ, қин мешавад бисёр. Вай, чӣ хел гӯям, ягон кас беҳолат мешудед? Намефаҳмид ва тамоман хеста наметавонистам. Худоё! Ман 15 рӯз аз ҷоям хеста натавонистам. 15 рӯз шумо дар хона бемор будед? 15 рӯз боз аз даҳонам об Ҳамин хел буд? Мана маҷбур, ана чӣ мегӯям, бринҷоваю ҳамин гуна чизо кати малина чою дигар дигар маҷбур мехӯрдам, мепафтам, мехӯрдам, мепафтам, бисёр. Яъне ягон табобати духтуронам яъне нагузаронда будед, ягон процедурое, ки укол мекарданд? Ҳамин вирусолог ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ нишон додам, дар Амрико кор мекунам, бисёр як духтури хуб ҳастанд дар кори худ. Он кас ман дидам, ки дигар намешавад, 5 рӯз касб карда истодам, касбам мефурояд, мебурад, мефурад. Ман амои ман духтур ҳастанд, духтур ҳастанд. Хай, як ман омада дар болои сарам истодагӣ буд, то ман соз шуданам ёдам. Тасма мефуровард, боз тас мекардам, боз вай мекардам. Баъдан ба он ҷо биромадам, нашуд, занг задам, он хел гуфтам. Баъд он кас тавсия додам як таблетка антибиотик, гуфтам, мехӯред 8 соат пас. 8 соат пас мехӯрдед амоно? Ман ҳамонро хӯрдам, чӣ хеле ки баъд оҳиста оҳиста Таскатон фаромадан. 15-уми апрел қапидам, 30-ум сардод. Баъдан оҳиста оҳиста то охири май иммунитетам паст шуд, дар паст буд, бале. Дигарам хел. Шумо чиро баъд истеъмол кардед, ки иммунитети шуморо баланд гардонад? Ман дигар баъди ҳамун баъд ҳаракат кардам, модарам маро ҷанг кард. Ман ба хотири модарам наомадам, ба хотири дигаро, ки ба вай нагузарам. Баъдан ки 2 ҳафта гузашт, баъдан модарам вай занг зад, ки биё, биё, вай шудан, зиқ шудан, гиря кардам, ки биё, ҳавли мо монем. Баъд мо ҳавли омадем, ҳавои тоза мебуромадан берун. Модарам ҳарчи ягон чи тайёр мекард, ки иштиҳовар бошад, иштиҳо пайдо шавад. Дигар ҳами хел маро соз кардам. Офарин, офарин, офарин. Модар ки ҳаст, модар ғам мехӯрад албатта, ва фикр мекунам, ҳозир Ситораҷон бениҳоят саломатиаш хуб аст ва бигзор ин беморие, ки тамоми дунёро фаро гирифта буд ва то ҳол рафта истодааст, нест шавад, аз дунё нест шавад ва аз дунё нест шавад. Аловаш баланд, а? Майда. Фикр мекунам, бениҳоят оши бамазза мебарояд. Баъд аз шом мебинем, бале. Ситораҷон, мо вақте ки бо Шаҳриёр Давлатов як ош пухтагӣ будем, яъне дар он ҷо чеснок буд, лимон буд, нахуд буд, боз чӣ буд, тухми бедона, будана, тухми будана, тухми будана буд. Ин кас ҳама ин чизоро, яъне, истифода бурдам. Шумо ягон бор гӯям, акун оши тоҷикиш ҳамин аст, лекин ба хусти акун вай ҳар повару ҳар пазанда ба хости худаш. Боз мо метавонем лимон монем, чеснок монем. Бисёре баъд медонед, меандозанд мавиз, меандозанд барои ороишаш мекунанд. Чормағзам меандозам. Ман хурдагӣ будам, дар як ҷой, дар як меҳмонӣ як табақ ош оварданд, ки дар он ҷо аз тухми будана сар карда то чормағзу мавизу, яъне лимону сиркову ҳама ин чизо буд, вале ошро маззашро нафаҳмидам. Чӣ дар кор, намефаҳмӣ, ё маззаи мавиз мефаҳмӣ, чормағз мефаҳмӣ, худи ошро мемонанду дигар дигар, маззаи ошро гум мекунад. Рост, рост, рост. Ҳамин ош асосан ҳамин гӯшт, камтар пиёз, сабзиша мезори, биринҷша, баъзан одамон нахӯд, дигар ҳеҷ надорад. Ҳамин хел бояд худат маззааш. Ситора, шумо аслан бисёртар кадом оҳангҳоро мехонед? Оҳангҳои, гӯем, патриотӣ ҳастанд, яъне дар бораи ватан, оҳангҳои меҳру муҳаббат, ишқ, ё оҳангҳои, ман намедонам, бадеӣ? Яъне кадомаш ба шумо наздиктар аст? Ҳар гуна васф дорам. Дар ҳар гуна. Дар модар дорам, дар ишқ, ошиқӣ дорам, дар ватану дар дигар дигар, дар шашмақом, дар тамоми мавзӯи ҳамин зиндагӣ дорам. Ҳамаша доред. Офарин, Ситора, офарин. Ман росташ, ман уқа моҳир нестам ҳамин ошпазӣ. Ҳама авқотҳоро пухта метавонам, ҳама авқотҳоро пухта метавонам, ами оша ҳеҷ ба кала намегирам. На, яъне ҳамин вақт дар хона худро мегӯям, ки афғона ҳам дигар мепазем, чӣ мекунем, мегӯям, ки баъд маҷбур мекунам. Офарин. Ҳозир дар хона худат авқот мепазӣ ё модарат? Дар хона чӣ хел аст, мебиёд як падарам, ягон вақт дошта бошад, ин Ситора авқот кунад. Баъд мешинем, аслан ман мекунам, ё ин ки ман набошам, кор дошта бошам, модарам мекунад. Хуб, акнун навбати об, а? Марҳамат. Кор нест, ашкор шададим. Боз дар кор? Анакун бояд вай ҷӯшида истоду, а? Дилатон чизе ки мехоҳад, ҳамон корро кунед. Худ меандозем. Ман фикр мекунам, агар андозем, ягон майда зараре намекунад. Агар напазад? Мепазад, мепазад. Ҳамин боварӣ қати ина андохтан дар кор 20 килограмм мебаранӣ. Мурчу зира баъд меандозем, на? Мурча меандозем. Мурча меандозед? Ана, ҳозир биринҷро тар мекунем, баъд вориди дег мекунем. Хоб, биринҷ ба намак ҳам мекунем, Ситораҷон, ё камтарак? А, шумо дар хона вақте ки бо оила сарҷамъ мешавед дар вақти моҳи шарифи Рамазон, чӣ гуна хӯрокҳо зиёдтар мепазед? Мо хӯрокҳои бомазза бошад, ки ҳамин пеш аз шом чӣ хел аст, ҳама ҳама мехоҳанд ба мазза хӯранд. Ҳамин якум хӯрок кардам, дуюм ҳатман ош, манту, фатир, шӯрбо, қуртоб, шакароб, агар нон дар чакдон пазанд, ана ҳар гуна боз салатҳо келино мекунанд, баъд самбуса мепазанду пирожки, дигар дигар. Бисёр баҳавсала ҳастем. Ин кори хуб аст, чун ҳозир имконият ҳаст, ки яъне кори эҷодӣ камтар ки ҳаст, имконият зиёдтар аст бо оила сарҷамъ шудану суҳбатҳои ширин кардану хурдиро ба ёд овардан, кӯдакиро. Дар кӯдакиятон аз ҳама хотирае, ки дар ёдатон мондааст, кадом хотира аст? Ҷанҷолатон ё ки қаҳр кардед аз бародаратон, ё ки ман намедонам, бо ягон кас дӯстӣ пайдо кардед? Кадом хотира нағз гузаштагӣ аст? Бисёр чӣ дар ҳамин як муҳити оила калон шудем, ки ҳар вақт сарҷамъ будем, ҳолиам сарҷамъ ҳастем. Худо кунад, ҳамин сарҷамъӣ пароканда нашавад. Омин, илоҳо омин. Бо дӯстон, ҷамъи хеш таборон ҳар вақт ҳар ҷо як ҷоро мегирем, мерем болои ё дигар дигар ҷо Беҳтарин. мешинему чақчақу хандау. Фикр мекунам, зиндагӣ Яъне ана ҳамин ҳаст, ки шумо иттифоқ ҳастед, вақте ки доимо сарҷамъ ҳастед. Ва бубинед, ҳозир як замоне шудааст, ки пул дар зиндагии одам бисёр нақши асосиро мебозад. Яъне бепул, ҳозир бисёре мегӯянд, бепул сухани ту асар надорад. Бале, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Дар ҳамин замона ҳай баъзан чизо аст, ки ба пул намешавад. Шумо чӣ хеле ки худтон будед, ду сол коронавирус шуд. Бале, одамҳое ки пулдор буданду, чиздор, миллионер буданд, буданду, чизҳое надоштанд, аммо тавбат яъне доштанд ҳамон чизҳое, ки бояд, ба ҳама чиз зӯрашон мерасид, аммо нашуд. Саломатии худро Саломатиро харида ба пул нашуд. Рост, рост. Яъне ин аз чӣ гувоҳӣ медиҳад, ки вақте ки одам бениҳоят пулаш зиёд аст, ва ман фикр мекунам, вақте ки одаме ки дар ҳақиқат хеле ҳам саховатманд аст, яъне гӯем, агар хеле, ба қавли ҳозир чӣ тавре ки мегӯям, пулдор аст, агар он одамҳо, шахсиятҳо хайр бисёр кунанд, хайру саховат бисёр кунанд, яъне як некӣ кунанд, як гапи хубе гӯянд, як дили як ятимро хурсанд кунанд, фикр мекунам, Парвардигор ҳам низ ба онҳо, ба корҳои онҳо низ файзу баракати онҳоро зиёда мегардад ва албатта ки саломатии онҳоро нигоҳ медорад. Албатта, мо чӣ хел ҳастем, як қисм доранда аст, масалан, метавонад ҳарчи барои худ харида, имконият чизе ҳаст, бале. Имконият ҳаст, барои худ ҳама чиро муҳайё мекунад, фикр мекунад, ки ҳамин ҳама табақа ҳамин аст. бале бале Баъзан ба фикрам хай намерасад, хай серкор аст ё дигар дигар. Ман чӣ гуфтанем, ман мехоҳам, ки ҳамин одам аввал дараҷа хоксор бошад, Одамгарӣ қадам дошта бошад. Хайрхоҳ бошад, ҳамин Рост чизи мегӯед. нек монад, дар фикр мекунам, дар ҳамин дунёрам мебинад хубиша. Дар он дунё барои худаш як чиз мебарад. Медонед, Ситораҷон, пеш аз оне ки шуморо ба ин барнома даъват кардам, ман бо бисёр ман ба бисёр яъне чеҳраҳои шинохта занг задам, бо ҳар яке онҳо суҳбат кардам оиди ана ҳамин барнома. Якеаш гуфт ки хуб, баъдтар ман занг мезанам, ҷавобашро мегӯям. Якеаш телефони дастиаш хомӯш буд ва ман барои худ пайхас кардам. Яъне ман барои худ фаҳмидам, ки ба мисли шумо, ба мисли Хуҷаста, ба мисли Шаҳриёр, ба мисли Орзу, яъне хоксории шумо дигар аст. Шумо низ чеҳраҳо шинохтаи санъати тоҷик ҳастед. Шуморо Тоҷикистон 9 миллион, қариб 10 миллион Тоҷикистон ва берун аз кишвар мешиносанд. Вале ана ҳамин заминӣ буданатон, ана ҳамин хоксор буданатон маро дар ҳақиқат мафтун кард. Яъне на ҳар як кас метавонад ҳамин гуна бошад ва мардум ҳам фикр мекунанд, барои ана ҳамин шуморо ҳамаи шуморо шумоёнро дӯст медорад, алалхусус хоксории шумоёнро дӯст медорад. Ва офаринатон. Ташаккур. Ин худи шумо ҳам ягон ҷо роли калонро бозӣ мекунед. Саломат бошед. Чунки дар телевизион модарам бисёр шуморо дӯст медорад. Раҳмат ҷонам. Мебинам ҳамин ҳар Саломат лаҳза бошед. шуморо вай мекунам, мегӯям чӣ қадар фақат як сухани шумо аз ёдашон намебурад. Чӣ сухан мегӯям ки ин кас вақт дошта аз як сухан як кас хафа шуда будам, барои ҳамин хеле набуромада будам. Яъне дар ягон интервю ҳамин нагуфтем, ки модарам ҳаминро фақат ҳамин хел гуфта меистанд. Мо шуморо зиёд дӯст медорем. Ташаккур, зиёд зани, Ситораҷон. Занро, масалан инсониятро аз ҳамин чеҳрааш мешиносем. Саломат Гап мезанем, бошед. мефаҳмем. Вақти шумо маро бисёр ба барномаҳо даъват Ман мекунед. Рости медонам, гап, ман медонам. Ман мебинам ки ягон барнома хай чӣ хел аст, мебинам ки хай ягон барномаи чӣ бошад ки интерес бошад ё ягон чи дигар, намеравам ва зиёдаш. Шумо ҳамин занг задед, ман Ташаккур, ташаккур, шуморо Ситораҷон. дидаву шунидаву Ман барои дар ҳақиқат шумо ҳеҷ вақт ман бениҳоят хушҳол шудам ва ба наздикӣ ҳатто гуфтам ки бубинед, ба Ситора як занг задам, бо ӯ суҳбат кардам, сухани маро ба замин намонд. Майлаш, апаҷон, майлаш, ман боз дар барномаи шумо иштирок мекунам. Вале кам ҳастанд ҳамин гуна шахсиятҳо. Бубинед, чеҳра чеҳра аст, вале одам будан ва одамгарӣ доштан ин тамоман дигар чи аст. Барои ҳамин чеҳраҳои шинохтаи Тоҷикистон, азизонам, ман ҳамаи шуморо дар назар надорам, вале ҳастанд, ки каме, гӯем, ҳавобаландӣ мекунанд, намедонам, аз баландӣ назар мекунанд. Ин муваққатӣ аст. Чӣ қадар ба мардум наздик бошад, ҳамон қадар мардум шуморо дӯст дорад. Инак, азизонам, аз ҳама ҳозир, гӯем, момент, яъне ҳолати аз ҳама, чӣ мегӯянд, беҳамто ҳолате ки ҳозир ҳама ҳамон муҳтоҷи анамин як ғизо хӯрдан ҳастем. Ош, оши Ситораҷон. Бисмиллоҳу раҳмони раҳим. Оҳ, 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 оҳ. Аз намудаш маълум ки бениҳоят оши хуб омадагӣ аст. Хоб, Ситораҷон, ёрдам кунам? Аввал гӯштоша мегирем, а? Гӯштоша дар инҷа гирем. Оҳ, оҳ, оҳ. Аз намудаш маълум, аз бӯяш ҳам маълум. Ҳол маззаашро ҳам мечашему ба шумо мегӯем. Чӣ гуна ош омадааст? Ана. Не, ба таърифи арзандаи, Ситораҷон. Бубинед. Хай. Гӯштакош кани, гӯштакош. Биё. Мебахшӣ, ту ҳамта баҳзур шуда. Ҳамин гӯштаро майда мекунӣ. Ана акнун оша мекашем. Хай. Ана. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Оҳ, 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 оҳ. Ин оша бине, ин биринҷа бин чӣ хел мерезада. Ваҳ, ваҳ, ваҳ. Ин ҳамин ош ба фикрам як 20-30 кас ба мерасад. Оши пухтагии Ситора як 20-30 кас ба мерасонад. Бубинед. Ана, оша бин. Инак ҳозир оши Ситораро мечашем ва пасо ман ба шумо мегӯям ин чӣ гуна ош баромад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Даҳан ёбу хӯр. Марҳамат ба оши Ситораҷон. Оша биё бихӯрем, ака, ҳама рӯзадоранд. Баъд саволҳоро да мегузарем. Хуб, инак азизонам, баъди оши бомаззаи Ситора, ки ҳеҷ маззааш аз даҳонам намеравад, раҳмати калон Ситораҷон, дастако дардро набинад, мегузарем ба бахши саволҳои мантиқӣ. Яъне ман ба Ситораҷон ҳозир якчанд савол медиҳам ва мантиқан бояд ҷавобашро дуруст пайдо кунад. Хуб, саволи якум. Мирзо Турсунзода 1, Садриддин Айнӣ 5, Исмоили Сомонӣ 100, Абу Абдуллои Рӯдакӣ 500. Ман дар бораи чӣ мепурсам? Чӣ гап мезанам? Мирзо Турсунзода 1, Садриддин Айнӣ 5, Исмоили Сомонӣ 100, Абу Абдуллои Рӯдакӣ 500. Ман дар бораи чӣ гап мезанам? Дар бораи пул, дуруст. Хоб, саволи дигар. Кадом рақамро тоб диҳем, ки он рақам калонтар шавад? Яъне рақаме ҳаст, ки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тоб метиҳем, он рақам калонтар мешавад. Офарин, рақами 9 беҳтарин, Ситораҷон. Чиро мумкин аст тайёр кардан, вале мумкин нест хӯрдан? Тайёр кардан? Бале. Тайёр мекунӣ, ки намехӯрӣ? Бале. Тайёр мекунӣ, навиштан чӣ бошад? Бисёр вақтҳо дар мактаб инро меомӯзанд, яъне мегӯянд. Дарс. Дарс, бале, дар дарс чӣ? Навиштан? Не, дар дарс, яъне муаллим чӣ мегӯяд? Ман ба шумо кӯмак мекунам. Камтараки дигар мондааст. Чиро мумкин аст тайёр кардан, вале мумкин нест хӯрдан? Офарин, вазифаи хонагӣ. Шумо соҳиби ҳамон ҳастед, вале дигарон онро бештар истифода мебаранд. Саволҳои мантиқӣ охе. Шумо соҳиби узр, шумо соҳиби ҳамон ҳастед, вале дигарон онро бештар истифода мебаранд. Ма басаводи бадум. Не, чӣ ба басавод ҳастед? Баланд мехондам. Тоба. Ном боша? Ном, ҳа? Номи Хай, номи ман. Ана, офарин, охи не. Худат ки истифода намебарӣ. Дигарон. Бале, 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 бале. Хай, боз як саволи дигар. Чӣ гуна санг дар зери об нест? Чӣ гуна санг дар зери об нест? Дар дуруни об? Бале. Ҳама намуди санг аст. Вале чӣ гуна санг наметавонад дар дуруни об бошад? Санги хушк. Офарин, офарин, Ситораҷон. Хоб, инак Ситораи азизи мо ба ҳамаи саволҳои мантиқӣ дуруст, комилан дуруст ҷавоб доданд. Ва ман як хоҳиш доштам аз Ситора, ки як 4 мисра аз ана ҳамон суруди оча, яъне суруди дӯстдоштании ман аз дар ҳақиқат, як 4 мисра аз ҳамон замзама мекардед дар охири барнома. Овози форамат ро, чашми гунаҳрамат ро, шодиву ҳамғамат ро ман ёд кардам оча. Болину бистарат ро, румолаки сарат ро, тумори дар барат ро ман ёд кардам оча. Ман ёд кардам оча. Ташаккур, ташаккур, Ситораҷон. Ана бибинед, мухлисон чӣ қадар қарсак мезананд, ҳатто саг инро ҳис карда. Модар як чизе ҳаст. Бале, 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 нигинаи бебаҳо аст модар. Ва Ситораҷон, ман ташаккури бениҳоят зиёд мегӯям барои ташриф оварданатон ба барномаи мо, ба барномаи ифтор, ки дар канали Тоҷикон Груп аз нав оғоз шудагӣ аст. Ин барномаи нав аст ва шумо яке аз шахсиятҳои беҳтарини чеҳраи шинохтаи Тоҷикистон ҳастед. Ман ташаккур мегӯям барои ташрифатон ва мо барои шумо як тӯҳфае омода кардагӣ ҳастем дар ин моҳи шарифи Рамазон. Хуб, дар ин ҷо мана ҳамин як тӯҳфаи хуб, фикр мекунам, аз ин тӯҳфа гаронтар чизе нест, яъне тасбеҳ, ана ин ҷои намоз, ин ҷои намоз ва ана ин румол барои шумо, азизам. Ин тӯҳфаро аз мо қабул фармоед ва агар ягон гуфтане барои мухлисонатон ва барои подписчикои канали Тоҷикон Груп доштагӣ бошед, марҳамат, як лутф кунед. Чӣ гуфтанем? Ташаккур барои аввал даъвати шумо. Саломат. Манам рости бисёр беҳад хурсанд шудам аз ин барнома. Бисёр як фазои ором, табиати зебо, салқин, дигар дигар ҳар чиз буд, табиӣ буд. Табиӣ буд. Чӣ хеле зиндагӣ ҳаст, ҳамин хел буд. Ташаккур ба Тоҷикон Груп. Умедвор ҳастам, ки ба мухлисон низ хуш меояд. Албатта ки хуш меояд, чунки як чеҳраи зебои Ситораҷони мо меҳмони имрӯзаи мо буд. Инак, азизонам, бо ҳамин барномаи мо ба анҷом расид. Хайр, то барномаи ояндаи ифтор.